ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 23 июли соли 2021 1000 рубл 153 сомонӣ ва $100 1132 сомонию 25 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. Бисёр баъд гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат. Якхонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад ва фурӯхта мешавад бо мебелош, яъне бо ҳама чизу чораш. Нархаш 190 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Якхонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ. Хона коробкаи холия барои ҳамин шумо метавонед ба ҳазур ба духонага табдил тиҳед. Дар чорум ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 12 ошона иборат аст. Назди роҳай ва дом техпаспорт дорад. Лифт, свет, обшам ягон проблема нест, ҳама вақтае. ҷойгир аст дар корвон. рӯ парои 7 ахтар кадоме надорад. ҳамин даҳум дарвоза буд мешавад, ҳамин дом сар мешавад. ҷош фикр мекунам уқа бадам нестай, созай. нархаш бошад 225 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи 5 маҳаллаи Мирзоянс. 10 сотиқ замин, медрои зиндагӣ мекунӣ, ягон проблема надорад. 3 дар хона, якташ отдельная, дуташ якҷоя. баня дорад, дарунуждай, калидорам дорад. ҳуҷҷат сертификат оригинал 100%. нархаш бошад 120 000 сомонӣ. рақамо дар рӯи экранай. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 10 сотиқ замин, обу барқ дорад. 3 дар хона ҳам дорад. гирду атрофаш маҳкамай. фурӯхта мешавад бо нархи 800 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар маҳаллаи Калинин. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Dom TJ гап занед, савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Заравшон. якхонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ. хона коробкаи холияй. барои ҳамин шумо метавонед ба ҳазур ба духонага табдил тиҳед. дар 19 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 20 ошона иборат аст ва як дару ду треза дорад. бо отоплениш супорида мешавад. свет ва оба гузарондагиан, яъне ки дорад ва нархаш бошад 157 000 сомонӣ мебошад. дига арзон намешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp, имо доранд ва аллакай якчанд ҳамсоя зиндагӣ доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 10 сотиқ замин, ҷойгир аст дар маркази шаҳраки Сайҳун, дуюм микрорайон. 300 метр аз роҳи марказӣ ва трубаи обгузар. замин ҳамвор, траншеяш кофтагиай, сангу шағол дароварда шудааст. нархаш 45 000 сомонӣ мебошад дар шаҳри Хуҷанд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. якхонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 195 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад.
дӯстони гиромӣ, пеш аз давомтии набор қайд мекунем, ки хонаи бепуле ки дар набори пештара будак, яъне хонае ки ба иҷора бепул дар муддати дароз метиҳанд, квартирантша ёфтак ва барои ҳамин соҳиби ҳамон хона эҳтиромона хоҳиш мекунад дигар занг назанед, квартирант ёфт шуд. хонаи навбатимон бошад, мутаассифона бепул нестай, лекин фикр мекунам бо нархи дастрас якхонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар гравзавод, ремонт дорад ва лаби роҳдай. нархаш ҳамагӣ 150 000 сомонӣ. гравзавод кадоме надонад, аз ҳамун даҳум дарвозаи корвон ягон 3-4 километр поёнтар меравем, ба территорияи гравзавод мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, пештара курхонтеппа. якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар ҳафтум ошонаи бинои новостройка. айни ҳол сохтмони бино рафтестай дар якум ошонаҳай худи дом аз 10 ошона иборат мешавад ва хона коробкаи холияи хай естественно дар 14 микрорайони шаҳри бохтар ҷойгир аст. нархаш 145 000 сомонӣ. якхонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст дар шаҳри бохтар. мутаассифона адреси точниша соҳибаш нагуфтагиай. рақамошон дар рӯи экранай, марҳамат занг занед, маълумоти пуррая гирен. нархаш 190 000 сомонӣ мебошад, боз муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои 16 этажкаи новостройка. соҳибаш мегӯяд, ки дом тайёра, ин суратҳои пешина мебошад. хона коробка бе ремонт то моҳи сентябра дома месупорам. перегородкаша фирма худаш карда медиҳад, мегӯяд соҳибаш. ҷойгир аст дар шаҳри душанбе, наздикии вазорати тандурустӣ. касе надонад вазорати тандурустӣ дар куҷояй? ҳамаи тарафҳои домпечатда, кадоме дидагӣ бошад, доми алфемо, ҳамун территорияда пеши тангда, вазорати тандурустӣ наздики ҳамунҷода. нархаш 260 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри турсунзода, пештара регар, кӯчаи абдураҳмони ҷомӣ 10. 4 дар хона, 2 таш 4 ба 3, 2 дигаш 6 ба 3, кухни, ванна, туалет дорад. 3 сотиқ замин дар дуруни шаҳр қарор аст. об свет ҳамавақта ҳастай, хона бе ремонтай. нархаш бошад бо маслиҳат, яъне ки занг мезанед, маслиҳат мекунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи вахш, ҷамоати 20-солаи зархез. 12 сотиқ замин, 4 дар хона, ошхона, анҷомхона дорад. об аз назди ҳавлӣ мегузарад. нархи хона 153 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. рақами соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, тарафҳои қараболо, пушти 91 навобода. 12-60 сотиқ замин, 6 дар хона, ремонт фақат берунуш слихкае, 2 ванна, 2 туалет, канализатсияи хонагӣ, ҳамаш даруни хонада. документ дорад, 100% ҳаст, сертификат, ягон проблема нестай ва нархаш бошад 500 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб, маҳаллаи Умари Ҳаём, аз фабрикаи пойафзол болотар мебошад. хона дорои 10 сотиқ замин, 5 дар хона бо коридори 10 метра, бо ҳамаи шароитош муҳайё, об свет дорад ва срочно фурӯхта мешавад бо нархи $35,000.
сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай, рақамҳои соҳибшон дар рӯи экранай. марҳамат занг занен, срочно фурӯхта мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. бародаро агар ягон пешниҳод бошад ё ки ягон савол бошад, марҳамат дар комментария нависен. мо ҳама комментарияро мехонем ва ҷавоб медиҳем. то боздид, барори кор шумода.